Ассалому алайкум дӯстони азизи ман, хушомадед ҳама каса ба канали ман. Дӯстони азиз, ман мехоҳам ки ҳамаи занҳо дар соли 2024 сар кунен кори беҳтарин, коре ки дар хона нишастагин ҳеҷ ҷо намебуроен, азоб намекашин, кори вазбин нестай, кор дар ширкати кореягие ки Корея маошаш беҳад баландай. Тамоми занҳои мо тоҷико кӯшиш кардесиян аллакай маошашона гирифта. Кор мушкилӣ надора, кор влажени надора, расходи зиёдӣ надора. 6 мода як бор харид мекунен, танҳо 200 сомонда. Тамом ҳамун чизе ки ҳами ширкат дора шумо хутонда мегирен. Иҷада на танҳо ки доруворӣ, тамоми чиз дар каталогшон ҳастай. Духтаро ман каталогшона дидам, чизе ки шумо бихоҳен ҳастай. Ҳам дору ҳастай, ҳам шампун ҳастай, ҳам кремо барои уходи рӯ ҳастай, барои доғ, барои маршинка, барои ягон яра, барои безурӯётӣ, витаминҳо ҳастай, спирулина ҳастай, добавка витамину, миллион чизо ҳастай дар каталогшон. Ба каталоги иҷа алиш намеша духтаро. Баъд кори иҷа дар чӣ вобастагӣ дора ки як бор харид мекунен, маошаш беҳад баландай, структура месозен духтаро. Ду одам танҳо меорен таги дастонда, структура месозен, беҳад кораш зурай. Баъд и кор наследствия ба фарзандотон мемона ояндада. ҳозир нависен амин номерои дар рӯи экран, регистратсия шавен, чизоша арзон мехарен, ҳам кора пеш мебарен ки аз соли 2024 аллакай шумо кора пеш мебарен, соҳиби маош мешавен духтар. ҳар яктаи шумора ман худам регистратсия мекунам. инами чанд сад одамам бошум, ҳамин рӯзо 10 та 12 та 20 та регистратсия шид. ҳамаша ман худам мекунам, ҳамаша айтҳои дасти худам мегзара. Так што ба дили пур, бе ташвиш, бе ягон шубҳа занг занед, марҳамат, биёи қати мо ҳамкорӣ кунед. ҳамаи шуморо ман худам регистратсия мекунам. ҳар яктаи шумо ку занг мезанед, ман ҳаматонро медонам, ҳаматон қати шинос мешавам, ҳаматон қати ҳамсӯҳбат мешавам. духтарако, бе ташвиш, марҳамат, биёед инҷода қати мо дар группаи мо кор кунем. то ҳамин ойликоша нагирифтам, бовар накардам. Ойликои атомиро гирифтам, барои анамиқа дилим пур, ҳаматона ба кор даъват мекунам. духтаро, ина имрӯз релакс омадам. Ина я подписчик гуфт бренд релакса съёмка кунен. ина барои шумо навор кардам. инами багема вазай 480 сомон. инами зарду, ами калонаш инамие. Неки оқа калон набудай, размериш майдакай. иҷада боини хали шишагиш ҳастай, и золотисти хали иам шишаё, просто че духтаро хиёл мекунӣ ки хали золотисте турецки будай. ина инамудош бо ҳастай, бо кабутош ҳастай, бо ини ха болошта бинен. просветкош бисёра, ина 500 сомон, 400 сомон, 380 сомон. ва поёнда ини хали дора 230 сомон. хушрӯ. инҷадай хеле қуръонгирак доштай. духтарои на 589 сом. хеле бо пасу доғ дора. 375 сом подносай. зима бо мегум то нархоша. ина духтаро иҷода ини хали набороай. бинен розови золотисти. иҷода барои ами кухня, ина мисол равған гирак шай, торница шай, ина и орд гиракай. баъд ина хали чӣ дора, спецница гирак, ҳамаи чӣ шакар гираке ки набор комплект дар кухня места. бинен чанд расветкаҳо шай. нархаш неки нестай. нархаша фарёд карда пурсидан дар кора. ина бинен хали спецницаое. уҷада бо ини хали розови яркишай. сафедчам будай. ина халишам. ина халишам ҳаст. ози ман нархша мепурсам, ба дар экран мемонам духтаро набораш чандай. баъд иҷада ини хали сер ваюяй. персонагой наборай чанд намуда, ине ки ягон ташда нарх нестай, редки чизошда нархай. мисол ина иҷа ёда хрусталниёда 45 сомон як донаш будай. ина иҷада хали шакар гиракоай, ина 27 сомон.
хали шишагине ки вибр вообще калонаи дахтаро зур будай. Ман якум бор омадам. Афсус ки телефоном камта памятиш камтарай. Хай бо ина дахтаро ина наборо 1350 сом. Ҷа савзшам аста ё барои инами ҳамаи чизе ки рӯзгори хонада ҳамаи набора то вишилка то инаи чиша бугум то ина тағорача, стулча, контейнер, хлебмонак, ҳамаи чӣ гӯё ки розви мешавад. Ҷада сафедшам аст, сабзшам аст. Байни хали сери контейнеро ҳаста. Он ами комплекти ки нишон додистам то ҳамаи сушилкаи чи корзинкарам дора. 1350 сом. хона омадам, духтаро ҳамиқа навор карда шудак. ҳозир моҳира тоза кардам, жаритш кардам, ина тайёр шуд. Ман ҳамин моҳира ҳами хел мешувм, тозаш мекунам. даруноша ҳамаш хай тоза кардагӣ овардан, даруноша тоза накардам. Фақат болоша шуштум, тоза кардам, буридам, намак кардам. намакш кардам, холодильникда монда будам, намак хӯрдак. Баъд имрӯзаш бирён кардам. гӯё 1 сутка дар холодильник буд. дар руғани бисёр, дар алоби баланд қоқак бирён кардам. Хай ҳар кас ҳар хел мехӯрад, мода ҳам хел маъқул буд. жарини шавада, қоқак шава. духовкадам ман мекунам моҳӣ. насиб боша ягон рӯз бо кардам, духовкадам нишон метиҳам. И осон буд жарид куниш. Дар каналам чанд бор парфта будам, гуфтам хай чизи осона ки ҳама медона, просто руғанда жарид мекардаиш. духтаро бо як субҳи дигарай тайёр кардам панкейк. Панкейк ами ба наздикӣ дар видео рецептша полностью парфтагим. номи ҳамун видеода панкейк навистага. рецепти панкейк осонай тайёр кунен. тамошо кунен. Я 6-7 видео пешай рецептша полностью парфтагим. беҳад панкейкои ба мазза мебиёя. ина бинед. хушрӯ омадагиай. духтаро касе ки намедона, Париша торт онлайн курс кушодагиай аз Россия, аз тамоми давлатҳо шумода осон мешавад. номероша дар рӯи экран мемонам. тамоми шириниҳора дар курсуш нишон метиҳад. бо нархи арзонай номерошда муроҷиат кунен. курсора бигзарен, ҳамаи чия ёд гирен. онлайн курс беҳад варианти зураи духтаро дар хона нишастагӣ, телефон дар даст донай ҳамаша шумода мефаҳмонанд. шумо ягон ҷо намерен, вақтона намегузаронен раҳда. нам хел рецептора ёдтон метиҳад. чизе ки мехоҳем бо савол метиҳен, саволотонда ҷавоб метиҳанд. номерошонда муроҷиат кунед. дӯстони азиз, салому алайкум. ҳама каса созен хубен, подписчикои азизи ман. видео гуфтен аз релакс шава, ҷои пасудоҳо. ина навор кардам, партофтум. хай бо ҳамаи ҷош нестай. насиб худо хоҳа бо ягон рӯзи дига меравам, бо ҳамаи ҷош сиёмка мекунам, барое ки дар ин момент телефони ман бисёр видео дорам. ман бояд видеоро монтаж кунам барои инстаграмом. ҳамин рецептҳо ҳастай. ман ҳоли вайро удалид накардам. ҳамин ҳисоб шумода вай кардам. чанд қай ки дошт памяд ман сиёмка кардам. ман ҳоли инстаграмам пеш бурдистам духтаро. кадоме ки намедонам инстаграм мара, ман силкаша закрепит мекунам. уҷада ҳамин рецептора як минута мекунам, мепартом. ҳамин рӯзо ягон кор кунам, да уҷаам мепартом. дар инстаграмам ҳам уҷара пеш мебарам, ҳам иҷара, ҳам ютуба мебарам. камтар мушкилӣ шидеста. ҳамин ҳисоб монтаж када монтаж кунӣ қиинтар шудайда. вай видео як минутара беҳад қинай. мо бояд 30 минут видео ё 15 минут видео рецепта як минут бикунем. вай беҳад қинай. ҷои асосиша мегирӣ. ҳар касе ки сару кор дора дар монтаж медона. духтаро имрӯз ҳавои мо ҳам хушрӯ, гарм, кабуд осмони софу беғубор беган ку ҳам хел. ҳай раҳмат духтаро барои дастгириётон, барои суханҳои нағзтон. худованд ҳамеша нигаҳбони ҳар яки шумо боша. бо наворҳои беҳтаринай пешай. ман кӯшиш кардистам ки ҳамин хел тез партом. ҳамин партофтани видео ра ман кӯшиш кардистам тез видеои нав партом. аз ватанам бохабар бошен, аз кулинариярам. наму силкаи инстаграмам мемонам. касе ки инстаграм дора, дароин бо интереснияй уҷадам. бо видеои кӯтоҳакак рецептора сраза мефаҳмед. дар
ютуб бо рецепто оддӣ кардагӣ бо бисёртарак. Мисол видео ҳамун 10 минут рецепт бошад, 10 минут тама парафтагим киш тоби шумо да хушрӯ бифаҳмед. Саломат бошен ки то охири навора ҳамроҳи ма буден. То наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.